салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали Барсатиҷи ва дар инҷо мо дар бораи хабарҳои тару тоза ва проблемаҳои дастаи каталонӣ ҳарф мезанем ва дар ин видео низ ман фикру ақидаи худро дар бораи хабарҳо ба шумо пешкаш мекунам. Аз шумо бародарон мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз дар бораи Барселона видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз дуршинед, мо бошад сар мекунем. Бародарон, хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Агар шумо дар дӯстони мо 1x регистратсия накарда бошед, то бахтатон баландӣ кард. Барои он ки онҳо барои ҳар як бозингарони нав то ҳаҷми $100 ҳамчун бонус туҳфа медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ба ссылкаи комментария БУДА ДАРОИ дар вақти регистратсия дар ҷои промокод Барсатиҷи нависед. Баъди ин бо тарзи автоматӣ $100 ба ҳисоботон мегузарад. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Собиқ ҳамлагари Барселона Терри Henry дар ҳимояи капитани дастаи каталонӣ Лионел Месси сухан гуфт. Пас аз бозӣ бо Динамо Киев дар Лигаи Чемпионҳо навроҳо аз пахши он дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуданд ки дар он вақт бозингари аргентинӣ дар дақиқаҳои охир ба рақиб фишор наовард. шубҳа кардани садоқати Месси хандаовар аст. Ман одамонро намефаҳмам ки ба хоҳиши ӯ боварӣ надоранд. Ин маро нигарон мекунад, зеро ман ҳам дар майдон қадам мезадам. Ва ин аз он сабаб набуд ки ман хоҳиш надоштам ё намехостам бозӣ кунам. баъзан ман хаста мешудам, баъзан ман инро карда наметавонистам ва ё майнаи сари худро идора карда наметавонистам. Ин кор як хел вақт рух медиҳад, як хел вақт бошад не. Месси ҳайвони ваҳшӣ аст. Вай дар қисматҳои бозӣ иштирок карда паси головар медиҳад. Барои ман ин сода аст. Ба шумо лозим аст ки ҳангоми ворид шудан ба майдон аз бозии Месси баҳра баред. Шумо бояд шикоятро аз кори ки ӯ намекунад бас кунед. Ин зуд рух намедиҳад. биёед ростқавл бошем. Аммо ман такрор мекунам, агар дар майдон ягон бозингаре бошад ки сазовори пас бошад, то ин худи Месси аст, гуфт Анри. Аз як ҷиҳат ман бо Анри розиам, аз як ҷиҳат дигар не. Масалан ҳаст бозиҳои муҳим ки бояд Месси ҳамроҳи даста прессинг кунад. Масалан дар бозии Бавария, бозии ҷавобӣ бар зидди Ливерпул ва дигар бозиҳои муҳиме ки соли гузашта Барселона шармандавор мағлуб шуда буд. Бале, Месси ба пои пиёда кори бисёр мекунад аз он бозингароне ки тамоми бозӣ медаванд, лекин аз дасташон ҳеҷ чиз намеояд. Месси ягона футболбозе аст ки ба ӯ ҳамаи тренерҳо иҷозат медиҳанд ки дар майдон дар прессинг иштирок накунад. Барои он ки ӯ бо пои пиёда метавонад аз ҳама бозингарони майдон кори фоиданок анҷом диҳад. Лекин ман боз мегӯям ки дар як хел бозиҳои муҳим характер нишон додан лозим аст. Ана ҳамин чиз барои Барселонаи ҳозира намерасад. шумо бошад бародарон фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. боз хабар пайдо шуд ки Барселона мехоҳад дар моҳи январ бо Мемфис Депай шаҳрнома бандад. Ман намефаҳмам дар ин вақти кризис чӣ хел даста барои трансфери ӯ пули лозимшударо пайдо мекунад, агар ягон бозингари худро нафурӯшад. Дар бораи бозингарон каме дертар гап мезанем. Ба ғайр аз ин, дар бораи гузариш ва тарки Лион худ Депай комментария дод. оё ман ин мавсимро дар Лион ба анҷом мерасонам? Шумо вақтҳои охири ин саволро ба ман бисёр медиҳад, аммо ман ваъда намедиҳам ки то охири ин мавсим дар Лион боқӣ мемонам. Ман фикр дорам ки Лион бояд аз будани ман дар ин ҷо айни ҳол истифода барад ва ман низ бояд аз ин фурсати хуб дар Лион истифода барам. Ва ин чизе аст ки ман ҳар рӯз дар майдон нишон медиҳам. Шумо метавонед аз одамони гирду атроф пурсед. Ба ман дар ин ҷо машқу тамрин кардан писанд аст ва ман худро хушҳол ҳис мекунам. ман фикр намекунам ки дар ин бурҳони молиявӣ мо бояд бозингар харем, махсусан дар хатти ҳамла ки як гала бозингарон дар он мавқеъ дорем. Агар Барселона хоҳад ягон бозингар харад, то хубтараш инро роҳбарияти нав кунад, на ин ки ҳозира муваққатан президент. оё ин дуруст аст ки маоши бозингаронро 0% кам мекунанду аммо дар моҳи январ пул пайдо карда футболбоз мехаранд? Ин кори дуруст нест. баъди ин метавонад атмосфераи даста ҷазир шавад. ва ман намефаҳмам барои чӣ онҳо мехоҳанд танҳо Депайро харанд. агар ман медонистам онҳо мехоҳанд Холландро харанд, ин дигар кап, но Депай не, ӯ бозингари босифат аст, аммо ба схемаи Барса туғрӣ намегирад. ин қарорро танҳо Роналд Куман гуфта метавонад, барои он ки ин трансфер хоҳиши ӯ мебошад. дар маҷмӯъ хубтараш биёед дигар хабарҳоро дар ин бора интизор мешавем ва мебинем дар оянда чӣ рух медиҳад. ба ҳамин тамом дӯстон, медонам ки видеои имрӯза камтар кӯтоҳ омад, лекин умедворам ки ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.